салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хуш омадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. бародарони азиз, касоне ки билет дар кор боша, марҳамат, билети арзон аз ширкатҳои русӣ Уралхати бародаро, чи аз Тоҷикистон ба Русия, чи аз Русия ба Тоҷикистон билетҳо бо нархи арзону дастрас аз дигар авиакасо фарқ мекунад. марҳамат, касоне ки дар кор боша, рақамҳои рӯи экранда ватсап ҳастай, метавонед ки муроҷиат кунед. мерседес ҳастед бародаро, солиш 95, сӯзишвориш газ бензин, кузов седан, объем 1.8, коробкаи механик, ҳолатш хуб. мошин бародаро агар мақсад кардаме ки ҳавасманд боша, камтара краскаш менад, дига ягон камбудӣ надорад. мотор, коробка, ходовой ҳама 100%, ходовой тӯбча. ҳуҷҷатҳои солонаш буд чидагиам бародаро, утилизатсия кардагиай. балонош ҳолати хуб доҳанд. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. наша 45 000 сомон мегӯяд. харидори анеқ боша бо савдо мешавад. касоне ки харидор ҳастед, рақамҳои рӯи экран занг занед, маълумоти пурратар аз ҳисоби мошин дастрас кунед. ва бародари азиз, дар комментариё нависед ки ҳамин мошини мо арзиши 45 000 дорад ё ки не, ва хеле мошини дар кор бошад нависед, ҳатман видеоҳои ояндада пешкаштон мегардонем. бародари азиз, якта Астрази караван гирифтагем бо нархи арзон. касоне ки телеграм дошта бошед, бародаро ссилкаи телеграм дар комментариё гузоштагиай, дар омада обуна шавед. баъзе мошинеро рӯя мекунанд ки видео доранд, видеошо бисёри бада, мо ютубда наметавонем монда, дар телеграм мегузорем видео ва инчунин дигар чизҳои бисёри фурӯшиам ҳаст дар телеграм. метавонед ки дар омада чизе ки дар кор бошад харидорӣ кунед, ё ки чизе барои фурӯхтан дошта бошед равон кунед, ҳатман рекламаш мекунем. Астрази караван бародаро, солиш 2000, сӯзишвориш газ бензин, кузов универсален, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатш хуб. мошин бародаро балонош 70%, як сола ҳуҷҷат дорад, утилизатсия кардагиай, находовай. қарор дорад дар ноҳияи вахш, наша 50 та мегӯяд, харидори анеқ боша бо савдо мешавад. мошин бе камбудия. марҳамат, рақамҳои рӯи экранда занг занед. опел зафира бародаро, солиш 2007, мотор ДВД, коробка автомат, сӯзишвориш бензин, ҳолаташ беҳтарин. мошин бародаро ҳуҷҷатош ҳастанд. қарор дорад дар ноҳияи дӯстӣ. наша 98 та мегӯяд, бо муомила мешавад. касоне харидор бошед, марҳамат, рақамҳои рӯи экранда занг занед. мерседес бенз С-класс ҳастед бародаро, солиш 95 солай, сӯзишвориш гази бензин, гази евро 4, кузов седан, объем 1.8, коробкаш механик, ҳолатш хуб. мошин бародаро находовай, мотор, ходовой ҳамаш 100%, ҳуҷҷати солона дорад, утилизатсиярам кардагиай. қарор дорад дар ноҳияи қубудиён, наша 40 000 сомон мегӯяд, бо камтар савдо дорад. касоне харидор бошед, марҳамат, рақамҳои рӯи экран занг занед, маълумоти пурратара аз ҳисоби мошин дастрас кунед. бародароне ки тикток, телеграм, инстаграм чизе ки истифода мебаред, марҳамат, ссилкаи ҳамаи онҳоро дар комментария гузоштагием. метавонед ки дар омада тамошо кунед. дар он ҷо нисбати ютуб бисёртар чизҳои фурӯшӣ мешавад. чизе ки дар кор боша харидорӣ кунед.
мошини дигари мо бардорро Astra F аста. Хечибек солиш 92 сӯзишвориш газ кузов хечибек объем 1.6 коробкаш механик ҳолатш хуб. мошини нахдоя бардорро ҳамаш 100% қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. Наша 22 тамега бо камтар савдо дорад. касоне харидор бошед метавонед ки рақами рӯйкунанда занг занед маълумоти баландтар аз ёби мошин дастрас кунед. мошини дигари мо Opel Vectra солиш 92 сӯзишвориш бензини холӣ кузов седан объем 1.8 коробкаш механик. мошин бардорро 4 та баллони нав дорад. нахдой ҳуҷҷатҳои солонаш ҳамаш бичидагианд. қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. наша 17 тамега бо камтар савдо дорад. касоне харидор бошад марҳамат рақами рӯйкунанда муроҷиат кунед. Hyundai Starex аст бардорро видеош ҳамаста қариб 2 дақиқаи дар телеграм гузоштагием. марҳамат телеграм дар комментар ҳастед дар омада тамошо кунед. солиш 2015-16 11 та ҷои нишаст дорад бардорро. пробегаш 220 км. состояниш бениҳоят хубай. қарор дорад дар Корея. то Владивостока бардорро $4800. касоне харидор бошад рақами рӯйкунанда муроҷиат кунед. Mercedes аст бардорро. солиш 2015-16 сӯзишвориш дизел смарт ключ монитор лук дорад. мошин бардорро состояниш бениҳоят хубай. краскашам тозаҳай. қарор дорад дар Корея. нархаш бардорро $7300. касоне ки дар кор бошед мошина бардорро то Россия инчунин ба Тоҷикистон равон мекунанд. марҳамат рақами рӯйкунанда ватсап аста муроҷиат кунед. мошини дигар BMW аст. солиш 2020 мотор D 4WD бардорро. пробегаш 150 км. сӯзишвориш дизеле бардорро. коробкаш автомат. ҳолатиш бениҳоят хуб. мошин бардорро ягон камбудӣ надорад. иншам қарор дорад дар Корея. нархаш $17600. бардорро мошина харидор бошад агар марҳамат рақами рӯйкунанда муроҷиат кунед. мошина заказ кунед ба Тоҷикистон ба Россияро равон карда метавонад. эълони дигари мо бардорро трактор аст. 70 қувваи асп 4WD передок дорад. 4 та силиндра. скорост бардорро 8+8. солиш 2024 11 моҳагӣ. трактор бардорро пешга дорад. кондитсионер дорад. ҳамаш 100% кор мекунад. ами тракторҳои замонавие бе ягон расходу камбудӣ ҳамаш нав бардорро. нав дар омадагии Тоҷикистон дар растамошка ҳама чиз ҳастад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша $120000 сомон мега бо савдо мешавад.
касоне хайдор бошед, барои маълумоти пурраватар ба даст овардан рақамҳои рӯи экран дас занг занед. ин буд бардори якчанд мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо моҳим мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва касоне ки Канада меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нави мо бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайк ва обуна шуданатон аз дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешрави мо ҳастед. хайр то наворҳои оянда.